ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. пӯшидан нест ки кирдори ба ҷомеа хавфнок раванди муназзами муносибатҳои ҷамъиятиро халалдор карда таҳдид ба амнияту осоиштагӣ дорад. натиҷаи кории мақомоти милитсияи вилояти суғд дар самти пешгирӣ аз содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳоро дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. инъикос хоҳем кард. ба тафсилоти гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ намоед. милитсияи ноҳияи ҷабор расулов аз муайянсозӣ ва боздошти гурӯҳи се нафараи чорводуздон хабар медиҳад ки ду нафари онҳо қаблан судшуда мебошанд. аз чапдастии гурӯҳи созмонёфта на танҳо сокинони ноҳияи ҷабор расулов балки ноҳияи спитаме низ зарар диданд. чорвои калон ва майдаи шохдор аз бошишгоҳҳои саҳрроӣ ва оғилхонаи аҳолӣ тасарруф шудааст. ахиран ба мақомоти милитсияи ноҳияи ҷабор расулов даст дод ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи чорводуздиҳои силсилавӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ бардошта барои барқарорсозии адолат ва покизасозии ҷомеа аз нафарони нобакору муфтхӯр муваффақ шавад. гурӯҳи чорводуздон аз се нафар иттифоқ ёфтааст. шаҳрвандон умарзода шерзод соли таваллудаш 1968, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи ҷабор расулов холиқов шерзод абдурахмонович соли таваллудаш 2001 ва холиқов розиҷон бахтиёрович соли таваллудаш 2003, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти далёни болои ноҳияи деваштич аз оғози соли 2024 дар хусуси дуздиҳо байни ҳам созиш баста дар 9 ҳолат аз бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаи аҳолӣ ба тасарруфи моли калон ва майдаи шохдор даст заданд. аз чапдастии иттифоқи се нафара сокинони ҷамоати деҳоти деҳмой, ғулакандоз, ҳаёти нави ноҳияи ҷабор расулов ва ҷамоати деҳоти сафе тепаи ноҳияи спитамен зарар диданд. гумонбаршдаҳо умарзода ва холиқовҳо макони дуздиро рӯзона интихоб ва асосан шабона ба дуздиҳо иқдом мекарданд ва ҳар кадоме аз онҳо вазифаи муайянеро иҷро кардааст. ба мисли ҷамъоварандаи маълумот, оиди макони қулай барои дуздиҳо, назоратчӣ ва иҷрокунанда. بعد شبش اومدیم ساعت где-то 10 بود اومدیم اینجا شدیم نیم ماشین طرف اومد نیم ماشین الفا اومد من همجا نگاه کرده شدم بچه همرام همجا اومد تراحوی کرد هفتش گرفتیم رفتیم. дар умум айни ҳол тафтишоти пешакӣ 9 лаҳзаи дуздӣ бо тасарруфи 5 сар моли калони шохдор ва 23 сар моли майдаи шохдорро ба онҳо нисбат медиҳад ки шумораи ниҳоӣ набуда эҳтимол аст дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ боз далелҳои нав зам шавад. ҳамин чоро мебиёрем, мепоем, мефурӯшем, бо бача мегирем, ширш мехӯрем, асоси барои зиндагии ҳамин оилаҳомо. ҳамин як рӯз як бега буромдам ки нигоҳ кунам, ҳамин як буқи калон 13,000 мегирифт, аммо буқа нест аст. ва эсунусун дидем, баъдва рафтем нозирот милитсия хабар додем. мана чанд рӯз гузашт, раҳмат ҳамин кормандои милитсия бе ки гувом ёфта мана оварда додам. гумонбаршдаҳо умарзода шерзод ва холиқов шерзод қаблан судшуда буда шиносоии онҳо дар муассисаи ислоҳӣ сурат гирифтааст ва дар ин навбат низ нақшаи дуздӣ аз ҷониби онҳо таҳризӣ ва ба ҳайати гурӯҳ иштирокчии нав амакбачаи шерзод холиқов розиҷон ҷалб мешавад ки минбаъд саҳми ӯ ҳамчун иҷрокунанда дида мешавад. омадам ам хеле ҳамин ризқона ҳои кардам кушодам ам хеле тараф хати бурдам. берун бурдам айтар буровардам бурдам. гумонбарон чорворо асосан дар рӯзҳои ба фаъолияти молбозор рост меомада дуздида рост аз макони дуздӣ вориди бозор ва то дамидани субҳ бо нархи нисбатан арзон мефурӯхтанд. дар ҳолати омад накардани савдо бошад дар оғилхонаи аъзои гурӯҳ шерзод умарзода нигаҳдорӣ мешуданд. бо ошкор шудани кирдори ба ҷомеа зараровар хавфу хатари сокинон бартараф ва нисбати гумонбаршдаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ки ҷазои сазовор онҳоро интизор аст. идомаи барнома. дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара бадахлоқии марди 69-солаеро ошкор намуданд ки бо баҳонаи дуохонӣ ва табобат ҳиссиёт ва боварии динии занеро сӯистифода намудааст. нисбати гумонбаршда бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид.
кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ амали фосиқонаи Шаҳрванд Қобилов Ашур Раҳимович соли таваллудаш 1955 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодомро ошкор намуданд ки зери ниқоби хизматрасонии динӣ яъне табобат бо роҳи дуохонӣ нисбати ҷавонзани сокини шаҳри Исфара бадрафторӣ содир кардааст. халал ёфтани меъёрҳои ахлоқӣ дар натиҷаи таъсиррасонӣ ба ҳиссиёт ва боварии динӣ ҷабрида сурат гирифтааст. شب ترسیدیم اونده یک خانواده هم خانه بونیدو. اما علاج کردم هم بیرم فقط برای گذاشته که بیرم. بعد اومده چی خوندید شما؟ هم کریلیکی و رقیه خوندم به رادی شعر و جمله با جزئی. چی سبب شد که شما با ناموسی او زن دستاویزی کردید؟ خواستید که بابا هم خوبه شد. گفتم که من به نازیدم. من بگم بیرم تو یک دودان دیگه خانه من بیمارم. کنیم گو یه ما شاورم اولم دیدم که شما شاوری خودم بگفت بود شد جواب داده میگیری شما با همین نگاه نکرده خواستید که به او زن هم خوبه شد. усули мардумфиребонаи табобат бо роҳи дуохонӣ ва анҷоми амалҳои фосиқона дар ҳолест ки марди рӯзгорида Ашур Қобилов маълумоти динӣ надорад ва бо роҳи худомӯзӣ якчанд ояту сураҳоро аз худ намуда қаблан дар масҷидҳои панҷвақтаи деҳаи Ниёзбек ва лоҳутии шаҳри Конибодом имоматӣ кардааст. ман Қобилов Ашурбойро аз хурдӣ мешиносам. вай сокини ҳамин деҳа дар ҳамин ҷо қатъи калон шудагим ҳамамо. вай мана дар якчанд сол дар масҷидҳои ҳамин музофот имоматӣ ҳам кардаги инсон ҳастанд. кадом масҷид? дар масҷиди Ниёзбек, дар масҷиди лоҳутӣ ба номи имом Муслим, дар масҷиди Абдусалом бобои ҳамин деҳаи худамо панҷвақта намоз масҷид ба мардуми деҳа ӯро ҳамчун домулло мешиносанд. аз пушташ намоз хондагӣ. майл ба нӯшокиҳои спиртӣ доштан ва дар ҳолати мастӣ машғул шудан ба дуохонӣ маълумоти дигарест ки зимни чорабиниҳои роҳандозӣ гардидаи оперативӣ тасдиқ ёфт. зеро номбурда дар рафти дуохонӣ нӯшокии спиртӣ истеъмол намуда дар идома бо мақсади қонеъ намудани нафси шаҳвонӣ ба домони зан дастдарозӣ менамояд. илова бар ин Шаҳрванд Ашур Қобилов ки имрӯз дар симои шахси тақводор худро вонамуд намуда ба мардум хизматрасонии динӣ менамояд, солҳои 1996 ва 1998 барои дуздиву авбошӣ суд шудааст. پنجوقته قراشخمانگی هم یک سال کار کردم. مازم گریخت من بودم دم کنم با کدام مسجد و امام بودید؟ مسجد نیازبیک بزنی نیاز لاوتی هم یک ما کار کردم. در نوارای اپراتیوی دیدن شاید که شما نوشاکی سپرتی استعمال میکنید. نوشتی سپرتی من بعدش تمام کرده سنی بعد خوده که من. این مردم که با یک اعتقاد شما را همچه یک خادم دین یا روحانی گفته اعتقاد کرده میبینن شما نوشاکی سپرتی میشه چی خیلی میشه؟ من یک خودم به برو آدم دیگم زیخی به. дар хонаи истиқоматии Ашур Қобилов ҳуҷраи алоҳида барои қабули шаҳрвандон мавҷуд буда ҳамзамон аз ҷониби ӯ хизматрасониҳои даъватӣ низ анҷом дода мешуд. дарёфти китобҳои гуногуни хусусияти диниву тарбиявӣ дошта гувоҳӣ медиҳанд ки фарқ миёни гуноҳу саввоб ва ахлоқи ҳамидаю бадрафториро бояд номбурда донад агар дар ҳақиқат аз мазмуни ин китобҳо огоҳ бошад. аламовар он аст ки иҷрои ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта дар ҷараёни дуохонӣ ва сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ҷабрида сурат гирифтааст. овозаи аъмоли зидди ахлоқии фосиқона дастрасии милитсияи шаҳри Исфара гашт ва дар доираи коркардҳои оперативӣ тасдиқ ёфт. пинҳон мондани чунин бадрафторӣ метавонист ба идомаёбии бадахлоқӣ мусоидат намояд. айни ҳол дар мақомоти прокуратураи шаҳри Исфара аз рӯи ҳодиса бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва гумонбаршуда барои алоқаи ҷинсӣ, дигар ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ё ҳаракатҳои бадахлоқона бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб шудааст.
фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ, истифода аз ин гуна хизматрасониҳо ақидаи нодуруст ва ғайриқонунӣ қобили таваҷҷӯҳ набошад ҳам ҳамарӯза мо шоҳиди фаъолияти фолбинҳо бо тарзу усули нав мегардем. яке бо усули классикии дуғхонӣ ҳарчанд барғалат бошад ҳам, дигаре бо навиштани тумору таштоб дар варақпораҳо ваъдаи пешгӯии тақдиру сарнавишт, гарму хунук кардани муносибати оилавӣ ва дигар намуд хизматрасонӣ дар байни мардум ном бароварданд. нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Истаравшан давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ найрангбозии 13 нафар чеҳраи маккору фиребгарро бепарда сохт, ки бо амалҳои ғайриқонунӣ аз ҳисоби шаҳрвандони гумроҳзада ҳаёти муфтхӯрона пеш мебурданд. чунончи шаҳрванд Худойшукуров Наимҷон Эгамқулович соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи деҳаи Ҷарқурғони ҷамоати деҳоти Зарҳалол Саитова Ҳанифа Юлдошевна, соли таваллудаш 1958 истиқоматкунандаи деҳаи Лакати ҷамоати деҳоти Зарҳалол Каримова Маърифат Нурбоевна, соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи деҳаи Зарнисори ҷамоати деҳоти Гули Сурх Бобоноров Ҳаким Ҳамдамович, соли таваллудаш 1968 сокини деҳаи Суфи Орифи ҷамоати деҳоти Зарҳалол Ҳаитова Шаҳриёй Мамадқуловна, соли таваллудаш 1976 сокини деҳаи Бодомзори шаҳри Истаравшан нодониву соддагии шаҳрвандонро истифода бурда ба дилхоҳ муроҷиат кунанда, новобаста аз оне ки мушкилии саломатӣ, моливу моддӣ ё оилавӣ дорад, бар ивази маблағи пулӣ хизматрасонӣ менамуданд. не надорам, мактаби меёна хондагим не, то 8 хондагӣ, то 7 хондагӣ тамом. медонистагим як алҳаму қуловлаҳату тамом. вай қуравузи бираббил фарақи қураби биннос. دیگه سراغی نمیدونم، دیگه وای نمیکنم. برای همین پول زندگی بود، من همین کار رو دروغ است، من پرتافتم دیگه این کار رو اجرا نمیکنم، دیگه از بهر این کار برآمدم. خوندن دعا، گاهی از آیات قرآن کریم یا سفسطه‌گویی‌های دعا مانند با استفاده از هر گونه اشیا نوشته‌جات در کاغذپاره‌ها، دادن آب دم، اسلوب کاربری حقوق ویران کنندگان میباشد که از هم فرق میکنند. ҳарчанд дастгирифтаҳо худро ғайбдону ҳоҷатбарор нишон диҳанд ҳам, дар асл аз уҳдаи коре намебароянд. агар онҳо ин гуна қобилият медоштанд, аввал ҳолати зисту зиндагии худро осон месохтанд ё ҳадди аққал ба дасти милитсия афтоданашонро пешгирӣ мекарданд. кори дурӯғ ва ман барои рӯзгор гузарондан худам майиб будам ва ҳамин якта нимта одам биёд, агар ҳамин пуле ки гирифта барои рӯзгор гузарондан ҳамин коркатӣ машғул будам. Dardimga darmon, ranjimga shifo so'rab kelgan shu bolajonim pol ko'raman, sog'lig'idan pol ko'raman. Hamma fol ko'rasiz-ku, shu rostmi yo yolg'onmi? Bilmadim. Siz o'zingizdan aytasiz-ku, follarni nima qilib, yo o'zingizdan yolg'on gapirasiz-a? Endi Nazoratomga biyodmi? ha endi shunday bo'lganini aytaman, to'g'risini to'xtashadi, noto'g'risini noto'g'ri chiqib ketishadi. ягона баҳонае ки машғулшавандагони фолбинӣ пеш меоранд, ин дучор шудан ба беморӣ дар ҳолати иҷро накардани машғулияти одат карда мебошад. аммо милитсия назари дигар дошта таъкид менамояд, ки даромади пулии ҳаррӯза онҳоро ба муфтхӯрӣ одат кунонидааст ва маҳз маҳрум шудан аз ҳамин гуна даромади пулӣ онҳоро касал мегардонад, на чизи дигар. сабаби дигар барои идомаёбии фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ худи шаҳрвандон мебошанд, ки ба суханҳои бофтаю хаёлӣ бовар карда бо пардохти маблағи пулӣ аз ин гуна хизматрасониҳо истифода мебаранд. дар саҳифаи навбатии барнома оиди ба фаъолият оғоз намудани боз як нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ дар шаҳри Хуҷанд хабар хоҳем дод. нуқтаи мазкур лоиҳаи якҷояи шӯъбаи милитсияи сайёҳӣ, раёсати экологӣ ва сайёҳӣ, вазорати корҳои дохилӣ ва ширкати алоқаи мобилии Тисел мебошад, ки бо мақсади рушди сайёҳӣ дар мамлакат пешбинӣ шудааст. рӯзи 14 апрел дар яке аз мавзеъҳои таърихии шаҳри Хуҷанд, саҳни майдони регистони ҳудуди бозори Панҷшанбе, нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки дуюмин нуқтаи хизматрасонӣ барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд мебошад. ин нуқтаи хизматрасонӣ тибқи лоиҳаи якҷояи шӯъбаи милитсияи сайёҳӣ, раёсати экологӣ ва сайёҳӣ, вазорати корҳои дохилӣ ва ширкати алоқаи мобилии Тисел бо мақсади рушди сайёҳӣ дар мамлакат пешбинӣ шудааст.
дар маросими ба истифодадиҳии нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ муовини раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон роҳбарият ва кормандони масъули милитсияи сайёҳӣ ва намояндагони ширкати Тисел иштирок доштанд. нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ дар мавзеи бозори Панҷшанбе панҷумин нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аст, ки дари худро барои хизмат расонидан ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ боз намуд. қаблан ин гуна нуқтаҳои хизматрасонӣ дар гузаргоҳҳои назди сарҳадии Саразми шаҳри Панҷакент, Фотиҳободи ноҳияи Мастчоҳ, Сарбанди ноҳияи Спитамен ва даромадгоҳи боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд бо мақсади мусоидат намудан ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ баҳри хизматрасониҳое чун таъмини ройгони симкорт барои муоширати мобилӣ ва роҳбаладӣ аз ҳисоби милитсияи сайёҳӣ ба фаъолият оғоз намуда буданд. дар ин ҷо сайёҳон метавонанд бо симкартҳои ройгон ва ахборотҳои зарурӣ дастрас кунанд. милитсияи сайёҳӣ метавонад ҳам роҳбаладӣ намояд, ҳам маслиҳатҳои ҳуқуқӣ диҳад. дар доираи нақша чорабиниҳои барномаи стратегияи рушди сайёҳӣ метавонанд тамоми сайёҳони дохилию хориҷӣ ба хизмат расонанд. дар нуқтаҳои мазкур аз ҷониби маъмури забондон дархости сайёҳ қабул ва саривақт симкор дастрас карда мешавад, ки дар баробари дақиқаҳои ройгони муошират бо бастаи интернетӣ таъмин мебошад. илова бар ин, ҳангоми зарурати истифода аз хизматрасонии роҳбалад аз ҳисоби милитсияи сайёҳӣ корманди забондон ба сайёҳ хизмат мерасонад. чунин хизматрасониҳо ба ҳар нафар муроҷиаткунанда дастрас мебошад. Компания «Тисел» совместно турполиция, они открыли точку для приобретения сим-карты, что дает возможность быть постоянно на связи туристам с родными на связями, и также безопасность нахождения туристов на территории Таджикистана. Как мне сегодня сказали, что все работники турполиции знают несколько языков, это дает возможность нашим уважаемым гостям из разных стран безопасно находиться и на своем языке узнавать информацию. дар маросими ба истифодадиҳии нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ намояндагони милитсияи сайёҳӣ ва ширкати алоқаи мобилӣ суханронӣ намуда вобаста ба татбиқи лоиҳаи муштарак ва имкониятҳои хизматрасонии он ба ҳозирин маълумот доданд. ҳамзамон дар чорабинии мазкур гурӯҳе аз сайёҳони хориҷӣ ва намояндагони ширкатҳои ватании сайёҳӣ иштирок доштанд. мавриди зикр аст, ки татбиқи лоиҳаи мазкур қадами устувор баҳри рушди сайёҳӣ дар мамлакат мебошад. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. умедворем, ки бо дидани хатои дигарон ҳар як тамошобин роҳеро дар зиндагӣ интихоб менамояд, ки ояндаи хушро барояш таъмин месозад. ҳайати шахси милитсияи Суғд бароятон тансиҳатӣ, саодати рӯзгор ва зиндагии осоиштаро таманно дорад. то дидори навбати хайр.